боғу токпарварӣ яке аз соҳаҳои асосии сокинони шаҳри Турсунзода маҳсуб меёбад. ин имконият фароҳам меоварад ки таъминоти аҳолӣ бо меваи тару тоза беҳтар гардида имконияти содир намудани маҳсулот зиёд шавад. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Работ 10 деҳаҳои аҳолинишин ҷойгир буда шуғли асосии мардуми ин ҷо боғу токпарварӣ мебошад. аз тарафи боғпарварони ин минтақа то имрӯз 75 адад хоҷагии деҳқонӣ ташкил карда шудааст ки садҳо нафар ва дар мавсими ғунучини ҳосил бошад наздик ба 2000 нафар соҳиби ҷойи кор мегарданд. дар тобеи ҷамоати деҳоти Работи шаҳри Турсунзода наздик ба 100 хоҷагии деҳқонӣ ташкил карда шудааст. бояд гӯям ки шуғли асосии мардуми ин ҷо асосан ангурпарварӣ мебошад. чӣ хеле ки мебинед, ангурпарварони ҳамаи хоҷагии деҳқонӣ ба ҷамъоварии ангур машғул мебошанд. ҳосил хуб аст. боду ҳавои имсола ба ангурпарварон имкон дод ки ҳосили фаровон гиранд. ангурҳо асосан ба бозорҳои минтақа шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва ҳамчунин ба давлатҳои Афғонистону Покистон ва Федератсияи Россия содирот карда мешавад. бино ба иттилои роҳбари ҷамоати деҳоти Работ, ҳамарӯза меваи хуштами ин ҷо ба бозорҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба фурӯш баромада шуда, ҳамзамон аз тарафи соҳибкорон ба ҷумҳурии Афғонистону Покистон ва ба Федератсияи Русия содирот мегардад. дар бозори дохилӣ маҳсулоти мевагӣ фаровон шуда, нарх 2 баробар арзон гардидааст. бояд гуфт ки дар ҳолати нигоҳбини дурусти дарахтон, боғдорӣ ҳам соҳаи сердаромад ба ҳисоб меравад. масалан, риояи ҳатмии қоидаҳои агротехникӣ ва истифодаи дороҳои зидди ҳашароти зараррасон асоси серҳосилии ин навъи ангур арзёбӣ мешавад. имсол барои ангурпарварон соли бобарур омад. аз ҳосили ангур даромади дилхоҳ ба даст оварда истодаанд. даромади гирифтаашон ба пешравии зиндагӣ ва барои фарзандон сарф мегардад. деҳқонони мо ният доранд ки соли оянда низ масоҳати боғро зиёд намоянд, чунки соҳаи кишоварзӣ дар қатори дигар соҳаҳои афзалиятноки шаҳр дар пешбурди иқтисодиёт нақши арзанда гузоштааст. деҳқонон дар азми онанд ки бо ба даст овардани ҳосили баланд ва бо сифати сабзавоту меваҷот дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳмгузор бошанд. таҷрибаҳои солҳои охири хоҷагидорон нишон дод парвариши ангур низ дар ҳолати нигоҳбини хуб натиҷаи дилхоҳ медиҳад. аз тарафи ҳукумати мамлакат воқеан дар даврони соҳибистиқлолӣ таваҷҷӯҳ ба соҳаи кишоварзӣ хеле зиёд шуд. албатта ҳамаи ин дастгириҳо дар доираи барномаҳои ҷудогона оид ба истифодаи мақсадноки замин роҳандозӣ гардида, натиҷаи он фаровониву арзонӣ дар бозорҳои мамлакат ва ба ин восита таъмини зиндагии шоистаи мардуми Тоҷикистон мебошад.